алейкум ба тамоми подписчикони Комак Таҷик ва ба тамоми мардуми Торкистон. Бародаро, қатима ирӯз деҳқон ва эҷа баксура ина нигах мепичатиёша. Ирӯз бародаро деҳқонбача қатима разбора гирифта да хона ки ма тура мебурам ту футболист ҳамбоши ма деҳқон тура мебурам. Барои қа шаҳр кадагем ҳоҷи ҳамиҷа 16 метра 5 удари ҳар мо дорем қа деҳқон. Кадоми бридак ҳаму бридагӣ ята айтунко хай ташкили гарени ба варатаи. Короче хулоса агар боидагӣ ҳар шуда мехара комментарияда ҳатман бинависед. Ду тараката шумо подписчикои ман ду тараката русакнин гапои хали девонагӣ бинависед. Шӯхӣ хати бародаро ва видеоро то охиша тамошо кунед бозира ки мебира. Тамом 5 удари рафт бародаро. Салом алейкум бародаро. Якум удари деҳқонбача против Комак Таҷик рафтем. бародаро якум удари деҳқон адес хачхали шид. Лаки ма шуморо яч мегум шумо хушрӯ аҳамият битен ва комментарияда бинависен деҳқон қати вартаи ҳаршон ҷуран ё маслиҳат кардагиан ки ташкили айшоти ма шава ёда на ки якум удари футболист Комак Таҷик ар аки бозимар контур не бори даро рафте. бача хай гола диде чи хали буд. Деҳқон овози 5-0 мекунем мол нигах кунем. Ина рафтем дуюм удари ма шот 1-0. мега ки варата катима гап задагия ки ударошан бигардона гардона ина дидестен хитон. бародаро дуюм удари деҳқон адес хеле буд бемаъне. Короче ма шуморо гуфтам ки ам бозия 5-0 мекунем нигах кунем бо хушвақ. бача гола диде ох чи хали буд дастош каҷалаш дега ура нигах кунем мӯи сарш рехона дустум шикаст мега дасти шикаст бародаро 2-0 сеюм удари деҳқон. сеюм удари деҳқонбача шот 2-0. хай паливон ма боид дудагиём и аниқа ира намо даст кидгам. бача сеюм удари маяй бози 2-0 ай деҳқон уже 3 удар задага мара сеюм удар май нигах кунем. ма гуфтум шуморо ки 5-0 дар инҷо бародаро деҳқон уже бонара гирифта мега бузда мешава айсари нав. короче комментарияда бинависен ша камтар усалиш кунен гапои хеле шухиш кунен камтар қати варатаису қадрози бемаъни хати ва рафтем даш. кадоми гапои маро да ёдиш боша ма гуфтум 5-0 мекунам. ина 4 удар деҳқон задага сетама 4 удар май 4-0 мекунам ин бозира. ина рафтем охирон удар шот 4-0. арту мира 4-0. наши дига чико ин стадион намешо. бародаро панҷум удар деҳқон задага ягон гол задаги нестай. ма 4 удар задагим 3 та гол задагим. охирон удар ма хай 5-0 када нашид як гол дига баъд тамом мерем. балешкои Роналдо комментарияда ҳатман бинависед бозира диде чи хеле шид 4-0 кадом она шобар деҳқона. бародаро ина да магазин уше расидем. короче инамҷа туркоя ва и бандакани ин ашони дута ҳозир медонем шашлика чихе мехараид о даш мебинем платирс мекуна даже деҳқон ҳамаша хилс мекуна. бародаро бача шашкир аҷиёфтиш мо ин тоҷикора дар ҷам челленж кардем. бародаро ина худо шоҳидай ҳама ин мира авқот ба мазар дами рамазон ҳозир рӯзараш дар дорем яд 3 минути дига мондага сағиро шашки отен дайҷа ина сумайни одам хамета бойдадагӣ. бародаро раҳмат ҳаматонда барои тамошо ва комментарияда ҳатман бинависед бозӣ дига челленҷи дига деҳқон мехоҳад ки саҷевраи ҳисоб боидагӣ дар подписка ҳарака кунад. барои баъзо видеоро тамошо карда бошед лайк ва комментариҳои хуб барои ҳамин ҳар ду бинависед. раҳмат.